шумо беҳамтоед, аммо мегӯед худро беҳамто ҳис намекунам. Ин аз он вобастагӣ надорад, ки шумо худро чӣ гуна ҳис мекунед. ҳақ оиди шумо ҳамон чизест, ки худо оиди шумо чӣ гуфтааст. На ҳиссиётатон, на эҳсосотатон, на маданиятатон ё дӯстонатон, балки худо. барои чӣ шумо беҳамтоед? ҳоло бошад доир ба ин навори хеле дарозро оғоз менамоям. ба ман 12-15 дақиқа вақт лозим аст. ин он чизе нест, ки дар ҳаётам бисёр баён карда бошам, вале он шояд ба шумо кӯмак расонад. шумо барои он беҳамто ҳастед, ки худо ману шуморо баҳри ба иҷро расондани корҳои нек вогузор кардааст. дар мактуб ба ибриён чунин гуфта шудааст: аз заъф бо қувват шуданд. яъне камҷуратии онҳо ба тавоноӣ табдил ёфт. дар Эфсусиён бошад гуфта шудааст: зеро ки мо офаридаи ӯ ҳастем ва дар Исои Масеҳ барои аъмоли нек, ки иҷрои онҳоро худо пешакӣ барои мо таъин намудааст, ба вуҷуд оварда шудаем. оё шумо ягон вақт қобилият ва истеъдод надоштанатонро барои иҷро кардани кори худо ҳис намудаед? саргузаштамро бароятон нақл мекунам. пас аз оне ки ба Исо имон овардам, дар конферансҳо, лагерҳо ва дар калисоҳо даъватеро мешунидам, ки ба гӯш чунин мерасид: худо шуморо истифода бурдан мехоҳад. қобилият ва истеъдодҳои худро дар меҳроб ҷойгир намуда бигӯед: худоё, маро истифода бар. медонед барои чӣ ҳеҷ гоҳ ба ин даъват ҷавоб нагардондам? чунки фикр мекардам, ки он даъват ба ман тааллуқ надорад. фикр намекардам, ки ягон қобилият, истеъдод ё ин ки паҳлӯи хеле қавие дошта бошам. падари ман як майзадаи шаҳр буд. то 20-солагиам ӯро ҳеҷ гоҳ ҳушьёр надида будам. аз 6-солагӣ то 13-солагиам аз тарафи Уэйн Бейли гирифтори таҷовузи ҷинсӣ шуда будам. волидайни ман танҳо маълумоти синфи дуюмро доштанд ва ҳеҷ гоҳ забондониамро ислоҳ накарданд. ман фикр мекардам, ки муаллимони мактабам забоншинос ҳастанд, вале онҳо ҳам худ намедонистанд чӣ гуна забонро омӯзонанд. ҳангоми дар синфи дуюм хонданам, муаллимонам саъй мекарданд, ки маро аз чапдастӣ ба ростдастӣ роҳнамоӣ кунанд. ман ғам намехӯрам, ки бо дасти чап менависам, чунки бовар мекунам, ки худо ҳам чапдаст аст. шояд онҳо мехостанд, ки бо ин ба ман кӯмак расонанд, аммо сабабашро бароям намефаҳмонданд. ман бошам фикр мекардам, ки онҳо барои он ин корро мекунанд, ки ман безеб менависам. рӯзҳои сешанбе ва панҷшанбе, ҳангоме ки ҳамсабақонам ба тӯббозӣ ба берун мебаромаданд, ба ман лозим шуд, ки чанд сол ҳамроҳи хонум Дуэл тамрин намоям. ӯ духтури шуъбаи умумӣ буд ва барои аз чапдастӣ ба ростдастӣ гузаштанам кӯмаки амалӣ мерасонд. намедонам, ки ҳоло ҳам онҳо ин корро мекарда бошанд ё не, аммо ҳеҷ гоҳ шумо инро накунед. хонум Дуэл бозии созандаро дар рӯи миз рехт ва бо овози каме форам гуфт: хонасоз, сарайсоз, ҳар чизе ки месозӣ бисоз. ман аз рӯи одат дасти чапамро дароз кардам, то ин ки ягон чиз бисозам, ва ҳангоме ки ин корро кардам, хонум бо ҷадвали чӯбини вазнине ба ангуштонам зад. ростӣ беҳад дарднок буд. инро бинеде? бо дасти ростат иҷро кун? гӯён бо овози баланд дод зад. ана ҳамин чиз боис шуд, ки забонам лакнат пайдо кунад ва инро бо роҳи психологӣ фаҳмондан мумкин аст. ҳар дафъае ки монда шавам, аз асабоният забонам мегирад. ёд дорам дар синфи сеюм ба мо барои хондан маърузаи Авраам Линколнро пешкаш намуданд. дар ҳузури тамоми ҳамсабақонам хестам ва аз ҳисоби асабоният хонда натавонистам ва д гуфтаму мондам. ёвари мураббии футбол муаллимамон буд ва дар пеши тамоми ҳамсабақонам гуфт: бача, охир гап зан. аз хиҷолати зиёд гиристам, чунки бароям ин хело шармовар буд. гирьякунон аз синф гурехтам
ва фикр кардам ки ин қадар одами нодаркорам. ҳангоме ки бародарам аз коллеҷ ба хона бармегашт, лакнати забони маро ислоҳ мекард. ӯ ин корро барои он мекард ки ба ман кӯмак расонад, вале он вақтҳо ман инро намефаҳмидам. ин хел гап задан нодуруст аст. шумораи ҷамъро бо феъли танҳо истифода набар, мегуфт ӯ. ӯ ин корро дар ҳузури рафиқонам мекард. барои ҳамин вақте ки ӯ ба хона бармегашт, ман ба утоқи худ мерафтам, чунки намехостам дар пеши рафиқонам шарманда шавам. барои ҳамин ман бо фикри он ки дар ҳақиқат қобилиятнок ва бо истеъдод нестам, ба воя расидам. лакнати забонӣ, падари майзада, ҳаёти расвои оилавӣ ва шиканҷаҳои шаҳвонӣ доштам. сипас ба коллеҷи Уинтон омадам ва сабаби ба он ҷо рафтанам шубонам шуда буд ки ҳамеша орзу мекард ки нафаре ба Уинтон равад ва ӯ фикр мекард ки ман барои ин кор қобилият дорам ва ӯ аз сабабе ки бо ман муносибати хуб дошт, маро ба он ҷо фиристод. ва ман фикр мекардам ки дар донишгоҳи масеҳӣ будан ин тамоман гапи дигар аст. аммо ин тавр набуд. ман ҳеҷ гоҳ маърузаи шубони Сенати Штатҳои Муттаҳидаи Амрико Ричард Ҳалверсонро фаромӯш намекунам. ӯ инсони аҷибе буд, аммо талабагон ӯро дӯст намедоштанд. ана чӣ рӯй дод. бегоҳи рӯзи ҷумъа шаби охир буд ва тамоми донишгоҳ вазифадор буданд ки биёянд. роҳбари кумитаи ҷавонон ба Ричард гуфт ки маърузаи худро баҳс кунад ва равад. Ричард аз ҷояш хест ва ба тамоми ҳозирин гуфт: ман медонам чӣ рӯй дод. ин ҳафта баромади ман ба шумо писанд наомад. шумо низ ба ман писанд наомадед. шумо хело бо такаббур ҳастед. шумо сазовори баромадҳои ман нестед. мо ба ҳамдигар нигоҳ карда гуфтем: ӯ ба мо чӣ тавр гап зада истодааст? ӯ гуфт: ман фақат як даъватро ба шумо мехонам, сипас меравам. ин аз китоби Ишаъё буд. ман шахси ҳаромлаб ҳастам. ва яке аз сорофиён ба ман гуфт: инак ин ахгар ба лабҳоят расид ва гуноҳат дур шуд. пас овози Худовандро шунидам ки мегуфт: ва кист ки барои мо биравад? дидед, гуфт Ричард, худо нагуфта буд ки ту бояд биравӣ, аммо мепурсад: ман киро бифиристам? оё ту хоҳиши рафтани он ҷоеро ки ман мехоҳам равонат кунам дорӣ ё не? Ишаъё бошад гуфт: инак ман ҳозирам, маро бифирист. дидед, ӯ нагуфтааст ки ман омодагӣ мебинам. ва шумо низ суханҳои худоро фаромӯш накунед ки гуфт: ба назди одами ман бирав. Ричард гуфт: ана ин аст даъвати имрӯза аз ҷониби худо барои шумо. дар давом ӯ гуфт: кӣ тайёр аст ки барои худо биравад? қобилият ва истеъдодҳои худро дар меҳроб ҷойгир намуда бигӯед: худоё маро истифода бар. ҳамон шаб садҳо нафар барои худо рафтанд, аммо ман мондам. ман мехостам ки ба худо хизмат кунам, аммо ман фикр намекардам ки барои ин кор қобилият ва истеъдод дорам. фикр мекардам ки агар ман лакнати забон, падари майзада, грамматикаи суст ва таҷовузи ҷинсӣ дошта бошам, худованд наметавонад ки маро истифода барад. сипас рафиқи ман Дик аз ҷояш хест ва ба пеш рафт. ман аз ин беш натавонистам сабр кунам. гиристаму баромадам. ба утоқи худ баргаштам, рӯи кат дароз кашидам, аммо хобам набурд. аз ҷоям хестам ва ба духтаре ки ба ман номзадӣ шуда буд занг задам. ва пас аз ҳамин ҳам натавонистам хоб кунам ва ба хонаи шубон рафтам. ӯро аз хобаш хезондаму нақл кардам ки чӣ ба сарам омад. ва медонед ки ӯ чӣ кор кард? ӯ гуфт: охир ту бояд худат хулоса барорӣ. ман хоб мекунам. ман ба гӯши худ бовар намекардам. барои чунин масъиятҳо ӯ маош мегирад? ман ба кӯча баромадаму
ба қадамзанӣ шурӯъ кардам. Тахминан соати 4 саҳарӣ ман ба кӯчаи US Union расидам. Истодаму фикр кардам, ки агар масеҳият ин бошад, ман намехоҳам бо ин чиз алоқамандӣ дошта бошам. ман сайругашти худро идома додам. ин моҳи октябр буд ва моҳ дар осмон пурра буд. хеле қашанг буд. ёдам ҳаст, ба осмон нигоҳ мекардам. як кореро кардам, ки намедонистам онро карда метавонам. ман кореро кардам, ки ба тамоми ҳаёти ояндаи ман таъсир расонд. дуо хондам: худоё, ман қобилият ва истеъдод надорам. лаънати забон дорам. шиканҷаи шаҳвонӣ дидам. падарам майзада буд. аммо худоё, ман тамоми камҷуръатии худро ба ту медиҳам. ман лаънати забониамро, грамматикаи сустамро, падари майзадаи худро ва шиканҷаи шаҳвонии худро дар меҳроб мегузорам. он вақт ман намедонистам, ки чунин дуо хондан мумкин аст. ҳеҷ гоҳ нашунида будам, ки касе ба худо чунин гуфта бошад. агар камҷуръатии маро қабул кунӣ, ман тамоми умр ба ту хизмат мекунам. аз ҳамон вақт ман фавқутабиӣ зиндагӣ мекунам. одамон мегӯянд: шумо тамоми ин солҳо ҳамин хел зиндадилед? хидматгузории маро 50 сол мешавад ва ғайрати худро нигоҳ доштаам, чунки ҳар рӯз ба ёд меорам, ки худованди ман бузург аст. дар ҳақиқат бовар мекунам, ки худо камҷуръатии маро гирифтааст ва рӯҳи муқаддас онро пурқувват гардонидааст. ман дар зиёда аз 1000 донишгоҳҳо баромад кардам ва ҳеҷ гоҳ фикр намекардам, ки ин корро карда бошам. ҳеҷ гоҳам фикр намекардам, ки 110 китоб менавишта бошам. хаёл намекардам, ки ягон вақт нотиқ мешавам ва аз минбарҳо маъвиза мекунам. худованд камҷуръатии маро гирифт ва онро пурқувват гардонд. ман асбобе дар дасти худо шудам. одамон мегӯянд: оё ин шуморо мағрур намегардонад, чунки шумо дар байни ҳазорон одамон баромад мекунед? ман мегӯям: ман фикр намекунам, ки ин хизмати ман бошад. ҳар дафъа вақте ки ман ба назди баландгӯяк меравам, худо ба ман ёдрас мекунад, ки ӯ лаънати забони маро гирифтааст. инчунин ёдрас мекунад, ки грамматикаи ман хело ҳам хуб аст. баландгӯяки ман ба ман ёдрас мекунад, ки худованд бузург аст. медонед, ин хушҳолӣ ба ман дар ҳамон лаҳзае омад, вақте ки ба ӯ барои норасоиҳоям, камҷуръатиҳоям, номукаммалиҳоям миннатдорӣ карда тавонистам. мардум, мо беҳамтоем, чунки худо моро баҳри иҷрои корҳои нек офаридааст. ӯ моро бо истеъдоду бо заковату бо қобилият офаридааст ва мехоҳад, ки ӯро ситоиш кунем ва тамоми он чизеро, ки ӯ мехоҳад, дар ҳаётамон иҷро кунем. ин шуморо беҳамто мегардонад. And trust me, that makes you special.